Ассалому алайкум, тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз дар молбозори шаҳри Қурғонтеппа қарор дорем, ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф. Дар ин видео съёмка кардем молҳои майдан, хушқору бузу така, савлиқ, баро, бара хушқор, модаҳош ҳамаш ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунед ҳатман, лайка фаромӯш накунед. Баъд дар комментарий, дар описании, дар экран рақами корти миллиро мемонам. Касоне ки шароит доранд, роҳкирода дастгирӣ кунед. Рафтем, видеоро то охир тамошо кунед, подписатсияро ягон вақт фаромӯш накунед. О, мана баррақшхӯроро бинед, баррақшхӯрои фасон фасон. Дуним ҳазорӣ гуфтеста, бо муомила доштааст. Соҳибиш хеле зайнетар, барои ҳамин чанд кадагиша пурсида наметонем. Тақрибан мегӯем чанд сумда меарзем. 2000, наи калонош 21. Короче, ай 19 то 21 ада арзиши ҳамин молҳо. Хушхӯрои беҳад фасонанд. Мана така, серка, модабуз ҳамаш аралаш оптом омодагиай. Такаош 2200 гуфтаиста, муомила дора. 1800 бозор пурсидаистанд. Модабузо 1500, 1800 бо муомила доранд. Окей, кори мо ҳами. Мана модабузо дина чидам, панҷшанбозори Калхозободам гирифта будем. 1500, 1800 модабузо бо муомила доранд. Бозор 1100, 1200, 1000 суман баъзиёша кадаистиянд. Така ра бинед, така чорсола така, такаи чорӣ. Ҳамин покистония бародараш афғонӣ, такаи афғонӣ будааст. 3200 муомила дорад. Бо бозор чанд кадака? 26, 27 бозор нарх кадагия. Такаи афғонӣ зе нуқтара гирифтагия, беҳад калон шудагия. И российския гӯшош хеле ё чалиша, чалиша местни қайти чалиш шудагия, российский. Хоб, 1800 гуфтия, 1800 муомила дора. Бозор чанд кард? Нарх 1,5, 1400 бозор нарх кардагия. Такаи гизала буда ине ки. Хоб, мана қушқоро, қушқорои оптом бараш ҳам ҳаст, не хеле калоношам ҳаст. Калониш 2500 муомила дора. Ноша 1800, 2000 гуфтаиста муомила дора. Бозор 16, 15 кадаиста. Не инора боша 13, 12 кадаиста харобош. Не иноша мана барақшхӯрои фасон фасон. Хайрда мол ака? Данғара. Моли Данғара будааст. Тамошобинои данғарагӣ лайка фаромӯш накунед. Хоб, мана гӯсфандои савдошидагӣ, қушқорчаҳо ҳаст. Хоб, 1400 гирифтагия, пародаш камтара пачахтара инеги. 1400 инро бо бони кинем, фарбе шава, хушрӯ мешавад. 1400, 1300, 1250 на хеле гирифтагия, ҳамаша гирифтагия ҳамҷада. Шашта буда, сета калону сета майда. Мана сета қушқори шиша, ҳар сеша 4200 бозор кадаиста, додагӣ нест. 4500 ҳар сеш ҷои пулгириш будааст. Ҳар сешам шишака. Мана ино думбаш майдаю, бо мехӯронем, сразу калон мешавад. Шишакан тайёр шудагианд. Мана барра қушқорои фасон фасон. Ино баран ё шишакан? Баран, барра қушқоро. Мана чанди гуфтӣ боа? Мешидагиша ҷои пулгириш. Мана 2000 ҷои пулгиришай. Бо ягон сум муомила дора ё не? Мешидагиш 2000. Мана 1800 бозор кадагия, додагиш нест. Моли куҷая боа? Совхоз Файзали. Тамошобинон. Шавқмандо боша мана. Нам хеле чӣ бигирем. Созай. Тамом ака. Хоб мана. Бара қушқор шишак қушқорҳои чорӣ. Ина якта ҳами чорӣ буда, ина ки харобай. Ира мегирем, бонӣ мекунем. Да хушрӯи хизматша када омадагия. На ино шишак монда. Хоб 2800 будааст. Муомила дора бо. Ино барра, инош 2000 муомила дора бо. Ина иша 3000 боло гуфтеса, ҳам фарбе буда, ҳам пародаш соз буда. Хуб мана, ино бара қушқоран шишак? Бара қушқоро мана. Бара қушқоро. Хуб 2000 я? 2800 майдош, 2000 ҳам ҳаст. Муомила дора бо. Хуб бозор чанде кад намеорам? 1400. Оптима 6 тара, 5 тара, 6 тара як ҷоя 1400 пурсидага додагиш нест. Қушқорчаҳои фасон фасон. Марҳамат кунед. Борғачы? Bu qo'chqor, ha? Xo'p. Qancha qildi bozor? Bozor. 14.5. Abdaynim nami qo'chqor 14.5 bozor kadagiya. Bu axtami? Urg'och. Qancha qildi buni? 13.5. Moda budast. To'qli 13.5 bozor kadagiya. Rossiyadagilar shu laykni bitta-bitta bosasizlar mana shu akamiz uchun. Olindimi? Olindimi? Qanchadan? Mana 1900 6 ta qushqor raft mana. Xo'p, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Guzar xola. Biri 9 dan 6 ta qo'chqor mana. Dushanbega ketadi. Dushanba rafta hisobda 6 ta qo'chqor 1900. Mana tuxli. Moda gusfanda tuxli ay barra guzashtagi. Ino je ba qaribi qo'chqor meravanu digar gusfand ay pay kor borish mешаванд. 1400 бозор чанд кад оҷи? 1075 сомонӣ бозор кадаги. Ҳар чоршанбе мода. Ҳа, дута яктиш мода, яктиш нара. Наиш мода буда, наиш қушқор. 1700 муомила дора. И модаш чанд пулай? 1.4. Бозор чанд кадам қушқора? 15. Қушқорша 1500 бозор кадаги. Додагиш нест. Савдо шидай монаи қушқор. 4400. Беҳад фарбе. Bayla 62 kilo keladimi? 5 kilo. 65 keladimi? 65 гӯшта раст шу гӯшт хӯрдара раст шу гирифтеста. Наиша 3000 харидаги мана. Наи қушқори калона 65 кило примерно мебурая гуфтеста гӯшти тозаш. Хоб, мана ин совлуқҳо ҳамаша харидаги. Хоб, 3 та, 6 та, 8 та совлуқ 1800 харидааст мана. Бу оли савдо мондагиай. Ҳашташ. Наш. Хоб, ина ёш, ёшам на сеташ. Сеташ хай нормально, ина иноне ки, ина чорташ пирай. Ишам ёштар мана. Мана. Совлуқҳои оптум. Моли куҷое дода? Ҳамин ҷа Қурғон. Мана. 1700, 1800, 1,5 ҳам ҳаст, 1,6 ҳам ҳаст. Баъд бозор кардагиш чанда, ака? Бозор чанди кардеста? 1,6, 1,7. Пеш пешам қаи фурӯхтаистем, мегам. Ино бисёриш пиранд, як дута гӯшошам ҳасту буғузая, гӯсфандои буғузанаки. Инора мегирен, якта якта бараша мегирен, дига фарбе када, гӯш фақат туташ мекунем.